дар ҷамоати деҳоти ворухи шаҳри Исфара шӯъбаи шиносномадиҳӣ фаъол карда шуд. Ин шӯъба бо шароити мусоиди корӣ метавонад мушкили бештар аз 32 000 аҳолии ҷамоати деҳоти ворухро дар самти саривақт гирифтани шиноснома осон намояд. гузориши ҳамкорони мо. ба хотири дастрасӣ пайдо кардани аҳолӣ ба хизматрасониҳо ва саривақт гирифтани шиноснома дар шӯъбаи шиносномадиҳии деҳоти ворухи шаҳри Исфара дар доираи дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, хусусан сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, вазорати корҳои дохилии мамлакат дастгоҳу таҷҳизоти муосири соавиро дастрасу насб кард ки ин иқдом имконият дод минбаъд шаҳрвандон дар ҳудуди ҷамоат шиносномаро дастрас кунанд. гузашта аз ин онҳо барои гирифтани ҳуҷҷати мазкур ба деҳоти чоргӯи шаҳри Исфара мерафтанд ки чунин вазъият боиси талафи бештари вақту сарфаи зиёдатӣ мегашт. бо роҳандозии ин тадбир аҳолӣ минбаъд метавонанд саривақт ва бемамоният шиносномаро дар ҳудуди деҳот дастрас кунанд. мутахассисони маҳаллӣ бошанд аз курсҳои омӯзишӣ гузашта соҳиби малакаи хуби кор бо дастгоҳҳои корианд. то имрӯз халқи ҷамоати деҳоти ворух барои гирифти шиноснома ба ҷамоати деҳоти чоркӯ ки аз инҷо 20-25 километр роҳро тай менамуданд, ин мушкил аллакай паси сар шуд ки рӯзҳои зимистон ё ҳавои гарм халқи мардум бо азоб ин роҳро тай мекарданд. албатта имрӯз халқи ҷамоати ворух аз ин иқдоми неки асогузу вақти миллӣ бисёр шод мебошанд. ҷамоати деҳоти ворухи шаҳри Исфара 32 573 нафар аҳолӣ дорад ва роҳандозии чопу дастраскунии шиноснома дар дохили деҳот мушкилоти чандсолаи ин аҳолиро пурра бартараф кард. барои омодасозии шиносномаҳо муосиртарин дастгоҳҳои корӣ ки бо сифати баланд ва мутобиқ ба меъёрҳои муқаррар гардида ҳуҷҷати мазкурро омода мекунанд дастрас гардидааст ва қисматҳои иловагии дастгоҳ барои гирифтани изи даст, имзои электронӣ ва таҷҳизоти аксбардорӣ таъмин мебошад. дар деҳаи ворух шӯъбаи шиносномадиҳӣ ба фаъолият оғоз кард. ин ҳам як ғамхории бисёр нағз барои сокинони ҷамоати деҳоти ворух аст. раванди шиносномадиҳӣ дар шӯъбаи мазкур тибқи муқаррароти муайян гардида сурат гирифта ҳамарӯза барои гирифтани шиносномаи нав теъдоди зиёди шаҳрвандон ба ин ҷо муроҷиат мекунанд. бояд тазаккур дод ки дар доираи нақшачорабиниҳои ҷашнӣ бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳоти ворухи шаҳри Исфара барои фароҳам овардани шароити мусоид ва дастраскунии хизматрасониҳои гуногун ба аҳолӣ боз дигар тадбирҳо дар бахшҳои гуногун рӯй дастанд ки марҳила ба марҳила амалӣ хоҳанд шуд.